ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем, ҷинояткор то лаҳзаи охира ҳаракат мекунад ки гуноҳа ба калан нагира, ба мисли инаи ҷинояткорое ки мо дорем имрӯзо рафтаистанд. ӯ хоҳара гов бар ин задагиян, гов бар ин. ки фаъолияти инҳо ба мардум ба ғайр аз дигар зарарошон ҳамчунин зарари моддӣ ва ҷонӣ дорад. ҳеҷ гуноҳи хучуна ба калан намегиранд, лекин дар ин ҳолат ҳақ ба ҳақдор мерасад. ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. имрӯза барнома аз рубрикаи криминални расследованияҳо. лайк монданро барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунед ва мо оғоз мекунем барномаро. тавсиятон метавонем ширкати Парвоз Авиара. ин бародар дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон. ҳамчунин агар ки бихоҳед сарҳад бигзарем барои абнавид кардани ҳуҷҷатҳои худтон, метавонед муроҷиат кунед. муҳимаш оне ҳастае ки бародар ба самолёт мегзаронад. хеле ҳам бехатар, зудтар. Парвоз Авиа муроҷиат кунед. ин ҳодиса рух метавад бо як зан бо номи Сара Сенд, ки дар он вақт, яъне соли 2014, ӯ зани 32 солаи соҳиби 3 фарзанд буд. аз шавҳараш як фарзанд ба дунё меёра бо номи Бредли. баъди як сол пасаш бо 2 фарзанди дига мешавад, яъне ки дугоники, Алфи ва Рис. баъди ин кор мутаассифона шавҳараш ӯра танҳо мегузорад. ҳамин тариқ зани танҳо бо 3 фарзанд мешавад. муддати хеле ҳам дарозу дар хонаи модараш зиндагӣ карда дар интизори хонаи кӯмакӣ буд, яъне ки давлат бояд ба ӯ хона ҷидо мекард. ва соли 2014 кори рух метавад ки ӯ муддати хеле ҳам дароз интизор буд. ӯро хона метиҳанд дар райони Силвертауи, Лондон. Сара ба зудӣ дар ҷои нав омахта мешавад. кӯдакон боша ҳамчун мактаб мерафтанд. дар хонае ки Сара зиндагӣ мекард бо кӯдакош, дар рӯпарӯшон як пирамард зиндагӣ мекард бо номи Майкл Близдед. як мусафиди 77 сола буд ки истиқоматкунандаҳои ӯ минтақа ҳамчун як пирамарди меҳрубону хоксор меҳисобиданд. ҳар як шахсе ки ӯра медид манъ мешиданд бо ӯ каме суҳбат карда мерафтанд. баъзеҳо да суҳбат кардан дар кобуд, а баъзеҳо аз хотири дилсӯзишон дастгириш мекарданд, ҳадди ақал рӯҳӣ. баъде ки Сара ба ин минтақа мекӯча, ӯ ҳам бо ин пирамард шинос мешавад. тақрибан ҳар рӯз баъди аз кор баргаштанаш дар канори мағозаи ӯ каме таваққуф карда бо ӯ суҳбат мекард. ва ба ғайр аз ҳамаи ин, Сара баъзе вақтҳо ба ӯ хӯрок тайёр мекард. ҳамин гуна робитае доштак бо ин пирамард ки дигар ҳамсояҳо ҳам ҳамин чунин буданд. дилшон месӯхт ба ӯ ва Сара ҳам боша ӯра як пирамарди танҳои хеле ҳам меҳрубон меҳисобид. ҳамаи гапҳоро ман барои чӣ хотир гуфтам саргузашти пирамарда феъли рафторша ва робитаи дигарро бо ӯ. барои он хотире ки ин барнома бояд ки паворотҳои даҳшатнок дошта бошад. ҳамаи ира дониста баъдан шумо хеле ҳам ба ҳайрат меоед. давомша донистанда. 28 ноябри соли 2014 соати 20:28 Сара дохили лифте мешавад ки дар бинои ҳамун пирамарди 77 сола истиқомат мекардагӣ қарор дошт. ва кадрое ки дар рӯи экран мебинед дӯсто, реални кадрай. ин Сарай, ин ҳамун лифтай ва вақту соатшам дар болои экран навишта шудагиай. тавассути лифт ба ошиёнаи панҷум мебарояд, ба ошиёнае ки Майкл зиндагӣ мекард. а баъди 22 минут, яъне ки соати 20:50, Сара боз дохили лифт мешавад. ин дафъар боша аз ошиёнае ки Майкл истиқомат мекард. ва дар дасти ӯ хуб дида мешавад ки як ашёае ба мисли корд ба назар мерасад. албатта ин корд буд. Сара бо ошиёнаи якум фаромада тарафи баромадгоҳ равона мешавад. дар ин лаҳза Майкл Близдети 77 сола аллакай фаҳмидин хитон мурдагӣ буд. барои чӣ? мумкин шумо савол тен. охай барои он хотире ки маълумай. ва амехел буд. чӣ гунаe ки фикр карден? Сара ӯра корчашаб мекунад. ана акнун савол мешавад, чӣ ба? ин қадар мусафиди меҳрубона, ин қадар бо ӯ рафтори хуб, робитаи хуб доштанд. Сара барои чӣ ин кора кард? лайк мондана фаромӯш накунед, хуб ба диққат гӯш кунед ва тамошо кунед. чӣ гунаe ки дар аввали видео хотиррасон кардем ки канори мағозаи Майкл мегузашт зан, яъне ки Майкл дар як мағозае кор мекард ки газет мефурӯхт. а баъзе вақтҳо наврасои ҳамон минтақара барои кӯмак кардан ба худаш корда мегирифт. як миқдор пули камшон медоду, и наврасо ба ӯ кӯмак мекарданд барои ҷобаҷо кардани газетҳо,
барои ягон касда дастрас кардан ё ин ки гирифтан хайхтон мефаҳмед корбори дохили ҳамон мағоза. Писари калонии 12-солаи Сара Бредли маҳз дар ҳамон вақт кор мекофт. Ҳоло мумкин шумо ҳайрон шавед ки кӯдаки 12-сола кор мекова. Бале бародаро, бисёриҳо набояд ҳайрон шаванд, чунки дар ҳама ҷо ҳам хел ҳастай. Дар рӯзҳои истироҳатишон мекунанд подработка мегӯянд ку рӯсода кори официали не ай сар то бегара не ягон корҳое ки пули ҷайбшон мешава. Майкл дар ин бора ба Сара мега ки ӯ да коргар дар корай. Аз Сара боша пешниҳод мекуна писари хича ба ӯ Бредли 12-солара. Албатта ки Бредли писари 12-солаи Сара аз хушҳолӣ дар кирташ намеғинҷид. Ана акнун имконияте пайдо шуд ки дар рӯзҳои истироҳатиш метавона каме барои ҷайбаш пул кор кунад. Дар аввал ҳамаш хуб мерава. Бредли ӯро кӯмак мекард бо газетаҳош. Якчанд маротиба ҳамроҳи худаш ду бародари хурдии дигаша мегирад, Алфи ва Риса. Лекин баъди якчанд ҳафта корҳои аҷиб рух метаванд. Ногаҳон Бредли мега ки дига намехоҳад бо Майкл кор кунад, лекин сабабша намега. Барои Сара ин ҷолиб буд. Чаро? Лекин ҳақ надоранд ки кӯдака маҷбур кунанд ва Сарам ӯро маҷбур намекунанд ки кор кунад бо ӯ. Сабаби рад кардани Бредли баъдан маълум мешавад. Моҳи ноябри соли 2014 яке аз писарои хурдии дугонико, яъне ки Алфи, иқрор мешавад ба модараш. Ӯ мега ки яке аз рӯзҳое ки ӯ дар уҷа кор мекарданд, баъди соати корӣ буд шудан, Майкл ӯро ба хонаи худаш даъват мекунад. ӯ Майкл да бовар доштанд, ҳамчун як мусафеди хубу меҳрубон меҳисобиданша ва бе ягон ташвиш ӯ ҳамроҳи Майкл ба хонааш мераванд. Лекин ин хатогии хеле ҳам калони ин кӯдак буд. Албатта ки ӯ ин чиза пешбинӣ карда наметавонист. На танҳо кӯдак одами калон ҳам наметавонад хеле фикр кунад дар ин бора. Яъне ки вақте ки ӯ дар танҳоӣ бо пирамард дар хона мешаванд, ин пирамард аз пирамард мубаддал мегардад ба як марди золим ва кӯдака таҷовуз мекунад. Дар ин ҳолат барои модар сабаби рад кардани Бредли акнун маълум мешавад ва ӯ равона мешавад ба ҳуҷраи Бредли ки ӯра дастгирӣ мекунад дар ҳоли гиристан. Ва Бредли ба модараш мега ки ма бояд ира ҳамун замон ба ту мегуфтам. Ин мусафеди ҳаром Бредлирам таҷовуз кардагиай. Ва ин кӯдакоро фаҳмида мешавад. Албатта ин як коре ҳастай ки хеле ҳам нанговарай. Ҳам метарсанд ва ҳам шарм медоранд ки дар ин бора иқрор шаванд. Акнун Сара мефаҳмад ки Майкл барои чӣ бо ӯ шинос шудагиай дар аввал, маҳз ба хотири фарзандош. Ин хеле ҳам дарднокай бародаро, хеле ҳам даҳшатнокай. Касе розӣ боша лайку хат нишон диҳед. Тамоми шаб Сара бо ҳамроҳии фарзандош мешина ва ӯро гӯш мекунад ки чӣ гуна ин пирамард бо ин кӯдако рафтори бад кардагиай. Модар дар чунин ғам фурӯ меравад ки барои ин кор хичак нагор мекард. Бале гуноҳи модар ҳисоб карда мо наметонем ира. Ин коре буд ки ӯ пешакӣ фаҳмида наметонист. Лекин фаҳмидан дар корай. Ҳолати ӯра ки баъди ин кор дар чӣ гуна ҳолат қарор мегирад. Сара бо пулис муроҷиат мекунад. Муфаттиш да ӯ ҳамроҳи фарзандош ҳама корра ки бо кӯдако ин пирамарди ҳаром кардагиай нақл мекунанд. дарҳол Майкл дастгир карда мешавад. Баъди дастгир кардан маълум мешавад ки Майкл Близдед номи аслии ӯ нест. Аниқтарш номи аслии ӯ ҳасту номи аввалинаи ӯ нест. Номи пешинаи ин мард Робин Мол буд ва ӯ 20 маротиба муҷозот шудагиай дар ҳаёташ. Медонед барои кадом гуноҳ? Барои дастдарозӣ бо кӯдако. Аз ҳамин хотир номша иваз карда, аз ҷои истиқоматии аввалинаи худаш ба райони Силвертаун мекӯчад. ҷое ки ягон кас саргузашти ӯро намедонист ва ному насабшам нав буд. Маҷбур набуд ки ба ягон кас гузаштаи худша нақл кунад ва рӯбаҳ дар пӯсти заргӯшворӣ байни мардуми оддӣ зиндагӣ мекунад. Чӣ гунае ки гуфтем, Майкла дастгир карданд. Бояд ки дар инҷа ҳодиса ба анҷом расад, лекин аввалашта шумо медонед ки ӯра Сара кушт. Хоб чӣ гап шид? Хубтар акун гӯш кунед. Ба пулис ӯ иқрор намешавад ин кора карданша ва кӯдакоро дурӯғгӯ меномад. А имконияти санҷиши ин кор набуд, чунки ин кор пешакӣ гузаштагӣ буд. Дар вақти кардан кӯдако гуфтагӣ набуданд ба волидайн, яъне ки аниқтараш ба модаршон, ва ӯро озод мекунанд, яъне ки падзалог меган, як миқдор суми ки суд муайян мекунанд, метӣ ва то суда озодӣ. На танҳо то суда озодиш як тараф беста, иҷозатш метаҳанд ки ба ҳамун районе ки зиндагӣ мекард ба ҳамун ҷа
برود جای استقامتش. یعنی که جایی که این زن با کودکاش زندگی میکرد. زن یک چند مرتبه عرض میکنه که نمیتونه این در جای زندگی کنه که این آدم خطرناک در اونجا زندگی میکنه. این تشویش برای بخطری فرزندش. پلیس در این جواب میگرده میگه که اگر تو بخطری فرزندت فکر کنی میتونی خودت بکشی اینجا. البته در این حالت سارا خود در جای امن حس کردن نمیتونست و کودکا هم اکنون از مایکل میترسیدند و سارا با همراه کودکاش به خانه مادرش برمیگرده. بعدی کاری که مایکل اقرار نمیشود در آن بود که کودکا مجبور بودند در سود نقل کنند در نزد همگان در تگ کامera که مایکل با او چیکار کردگیه. این یک دردی خیلی هم سخته، هم برای مادر هم برای فرزندو که آینده او چی میشوه. برای این کار نشیدن چی لازمه؟ تنها اقرار شدن خودی همین پیرخر. اگر که او اقرار شوه در سود مهم نیست که کودکا همه را نقل کنند. همه به همون حادثه آورده میرسونه که رخ دادگی بود 28 نوامبر سال 2014. این شام سارا 2 بوتلکه وینا مینوشه و از خانه مادرش به خانه خود چون که با همراه فرزندش زندگی میکرد در همون رایونی که مایکل استقامت میکرد به همون جا روانه میشوه. صورتهای فرزندو را نگاه کرده خیلی هم میگریه. بعدی چی روانه میشوه به خانه مایکل که شما در کادر دیدین رفتن و اومدنشه. در داخل خانه مایکل میگه که اقرار شوه به کاری کردگی خودش تا که کودکا مجبور نشوند در سود این چیزی ننگینه نقل نکنن. در جواب مایکلی که همیشه اینقدر مهربان فکرش میکرد یک نمودی به نظر میرسه که سر او را شناخته نمیتونست، تماما دیگر رو دام میشوه و کودکای را با یک بار دیگه دروغگو مینامه و میگه که یگان کاری بدی با او نکرده و همه را با پیسخند میگه. بعدی چی کار میکشه طرفش سارا. مایکل میترسه و به طرف سارا حمله کردنی میشوه که در این وقت سارا یک خلای کورچه به قفس سینه‌اش میزنه، میکشه دیمش میزنه، همین خیل 8 خلای کورچه‌اش میزنه. متاسفانه برای چی متاسفانه برای خاطری که 8 تا میزنه. چی با 800 تنه، چی با 8000 تنه، چی با 8 میلیون تنه، یا اینکه چی با فرشش ای حدی بعد میشه. خیلی یک ساعت بعدش روانه میشه و با پلیس و اقرار میشه که چی کار کردگیه و او را دستگیر میکنن. سود سارا آغاز میشه و ماه سپتامبر سال 2015 سارا میگه که نقشه کشتار او را پیشکی کشیدگی نیست. در حالت هیجان قرار داشت، تنها میخواست که او را راضی کناند تا که اقرار شود به کار خودش، لیکن حالت همین گونه شد که در نتیجه او را به قتل رسانید. در نتیجه سود به خلاصه میآید که در رفت چنین حالت 3.5 سال از آزادی سارا را محروم کنند. لیکن بسیاری ها به این گونه خلاصه سود راضی نبودند و اپلیاتسیا میتیند که در نتیجه مهلت حبس سارا را از 3.5 به 7 سال میخیزانند که از این 7 سال 3 سالش میشینه و پیش از مهلت با آزادی میبره. سارا میگه هیچ وقت فخر نمیکنه به اون کاری کردگی خودش، لیکن فخر به اون میکنه که سبب شدگیه که این پیرمردی حرام با دیگران کاری که با فرزندای او کرد نمیکنه. اینه خیلی برادرها فکر عقیده اختونا در این باره در کامنتار بنویسین چی فکر دارین. البته لایک موندن فراموش نکنین و کسی را که یوتیوبش خوب کار نمیکنه در فدراسیون روسیه میتونین وی پی ان استفاده برای اینکه در اندروید، در آیفون، در مک بوک، در ویندوز، حتی در اندروید تیوی چی چیزی که نداشته باشین یک وی پی ان میتونه که در همش کار کنه. بله پرداخت ماهانه داره لیکن ارزنده، چون که هم با سرعت کار میکنه هم در همه تجهیزات دردی سرتون کم میشه. وی پی ان از کجا دسترس میکنین، چگونه نصب کردن در کره ما پدرابنا ویدیو کردگیم با همراهی سلکش همشا فهموندگیم. یکم کامنتار را خبر میگیرین جایی که سلکه ویب کانال در همونجا هم نوشته شده که وی پی ان خرسکی سلکه تلگرام وقتی که پخش میکنین روز تلگرام پارتیاتون به همون پستی که اینستروکسیه установка کردن انا همه وی پی ان ما نشون دادگیم و در پایانش سلکش موندگی برای установкаш کردن. همه خیر تا ویدیوهای آینده.